استحصال واسطه‌های نقلیاتی در جمهوری تاجیکستان از جهت اقتصادی منفعت آور بوده، استفاده آن مفید و اعتماد بخش ارزیابی می‌گردد. سلام بینندگان گرامی، در این نشر نوبتی برنامه علم و تکنولوژی شما را با اتوبوس‌های مقرری و برقی شرکت اکیا اوستا آشنا می‌نماییم. می‌رویم. کارخانه مشترک اکیا اوستا بار اول در مملکت бандубасти автобусҳои танғаи акияро ба роҳ мондааст ки бо лоиҳаи низоми пардохти электронии роҳгиро ва назорати он дар нақлиёти мусофирбари автомобилии истифодаи умумии шаҳри Душанбе кор мекунад. Низоми мазкур бо мақсади соддагардонии раванди пардохти роҳгиро дар воситаҳои нақлиёти автомобилии истифодаи умум роҳандозӣ гардида, амалӣ намудани он як қатор бартарият аз қабили зиёдшавии даромади корхонаҳои мусофиркашонӣ ба иқтисодиёти расмӣ фаро гирифтани ҳамаи маблағҳои гардиш, ҳалли баҳсҳо оид ба бозпасгирии бақияпулиҳо, назорати мунтазами гардиши молиявӣ, назорати рафтуомади воситаҳои нақлиёти мусофирбар, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ, танзим ва назорати реҷаи гардиши воситаҳои нақлиётро дорад. барои амалӣ намудани лоиҳаи мазкур аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесто гурӯҳ тамоми таҷҳизоти зарурӣ харидорӣ ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шудааст. ин ширкат чигуна ширкат аст ва техникаҳое ки дар ин ширкат бандубаст мегарданд истеҳсоли кадом давлат мебошад? ин ширкати хусусӣ аст, ҷедониме Акия Авесто Автоматик Индастри. ин бо соҳибнома бо ширкати Туркия Акия оғоз шудааст, таъсис ёфта шудааст ва мақсади асосии он ин ба истеҳсол бандубаст ва истеҳсоли автобусҳои муосир мебошад. таҷҳизотҳое ки мо истифода мебарем барои истеҳсол намудани автобусҳо, ин таҷҳизотҳои мо аксаран аз ҷумҳурии Туркия ва давлатҳои Аврупо мебошанд. барои омӯзиш ва сайқал додани савияи дониш ва малакаи мутахассисони маҳаллӣ дар бандубасти қисмҳои алоҳидаи автобусҳо курсҳои омӯзишӣ амал мекунанд ки аз ҷониби ширкати туркӣ роҳандозӣ гардидаанд. айни замон дар ҷое ки мо қарор дорем, яъне ҷои бандубаст аст, чанд нафар корманд дар ин ҷо ҳоло фаъолияти корӣ доранд? айни замон дар дохили ширкат аз мутахассисони маҳаллӣ 150 нафар корманд кор карда шудаанд. метавонед моро бо тарзи кор ва бандубасти хатҳои технологии ширкат ошно намоед? хате ки мо ҳозир қарор дорем, ин хат хати кафтергарӣ мебошад. дар ин хат мо асос қисми бадани автобусро истеҳсол мекунем ки ин метавонед бинед ки дар ин пара ин паҳлӯи автобус аст, як параи автобус мебошад. дар ин ҷо мо пурра ҳамин каркаси автобусро истеҳсол мекунем. ин тарафда бошад мо асос қисмати поёнии автобус аст, қисмати шасии автобус аст, қисмати шасии поёнии автобус мебошад. яъне ҳар кадоми инро худи корхона ба ҳамин шакл медарорад, ҳамин тавр? ин ҳар як профил худаш профилои махсус мебошанд, профилое ки барои занг назадан инсонҳо аллакай ботинг пӯшонда шуданд ки ин барои занг назадан эмин нигоҳ медорад ва ҳар як эҳтиётӣ ки ҳаст дар ин аллакай уже бурида тайёр кардаги тайёр омода ҳастанд барои истеҳсол. чӣ вазифаро иҷро мекунанд? ин ҳар як онҳо як қисми бадани автобус мебошанд, як қисми каркас мебошанд. ин қисмати пеши автобус мебошад. ин аллакай қариб ки пурра истеҳсол шудааст. аз ин тараф гирифта инро ба охири хат бурда дар он ҷо ба пуррагӣ ба дигар қисмҳо якҷоя карда каркаси автобусро пурра истеҳсол мекунад. ин таҷҳизот асос ҳамин профилҳоро дар як ҷо нигоҳ медорад ки инҳо ягон ҷо наҷунбанд. барои бехатарӣ аст? аз ҳисобе ки чӣ нашавад, касрой нашавад. он тараф ҳам ҳамин таҷҳизотҳо аст? ин ҳама инҷа ҳар як ҳамин таҷҳизоте ки ҳаст, ҳар як ҳамин таҷҳизот барои як қисмати асосии автобус мебошад.
тибқи иттилои масъулон баробари ба фаъолият оғоз намудани корхонаи муштараки акия иқтидори истеҳсоли автобусҳо дар як сол дар якбаст 350 ададро ташкил дода шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ 150 нафар мебошанд. яке аз хусусиятҳои рақобатнокии автобусҳои истеҳсолшаванда дар он аст ки ҳамаи моделҳои автобуси тамғаи акия бо истифода аз технологияҳои муосир истеҳсол карда мешаванд ки ин ба кам намудани вазни умумӣ оварда расонида аз ин ҷиҳат сарфакунии хароҷоти сӯзишворӣ ва ҳифзи муҳити зист инчунин муҳлати истифодаи автобусҳо зиёд мегардад. автобусҳо бо 5 камераи назоратӣ ва 2 экрани намоишдиҳанда таҷҳизоти гармиву хунукидиҳанда муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки баҳри бехатарӣ ва барҳавои ҳамлу нақли мусофирон хизматрасонӣ менамоянд. айни замон чӣ қадар техникаҳо ворид гардидаву дар маҷмӯъ чанд автобус бандобаст гардида? дар марҳилаи аввал соли 2018 вақте ки ин ҷамъият таъсис дода шуда буд 200 адад автобус банду баст гардида буд. дар марҳилаи аввал фақат банду баст мекардем буд ва дар дуюм марҳила соли 2019 мо ин корхонаро бунёд кардем ва аз соли 2019 ин тараф мо фақат истеҳсол карда шудаем. айни замон мо 249 адад автобус истеҳсол кардаем ки 410 адад автобус барои шаҳри душанбе ва 39 адад автобус барои шаҳри бохтар. ба иттилои масъулини ширкат қисмҳои асосии автобусҳои бандобаст ва истеҳсолшаванда тавлиди кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон буда муҳаррики он истеҳсоли ширкати мерседес бенс мебошад ки дар миқёси ҷаҳон солҳои зиёд шӯҳрати беандоза дорад. соли равон дар асоси шартнома байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ширкати туркии акия марҳила ба марҳила ворид гардидани боз 200 автобуси дигар барои бандобаст дар пешрафти соҳаи мусофиркашонии пойтахт заминаи воқеӣ хоҳад гузошт. ин қисмати ақиби қолаби автобус мебошад. аз ин ҷо гирифта ба он таҷҳизот гузаронда ҳамаи қисматҳои қолаби автобус дар якҷоягӣ насбу васп карда шавад. шумо мебинед ки ҳамаи онҳо ба якдигар аллакай насб карда шуданд. инҷо ба аллакай як қолаби пурраи автобус тайёр шудааст. баъди васлу насб онҳо ба қисми таҳрангмолӣ мегузаранд, баъди қисми таҳранггузарӣ ва ба қисми рангу пӯшкунӣ мегузаранд. мегузарем ба он қисмат. албатта. таъсис ёфтани корхонаи муштараки акия авесто имкон медиҳад ки барои расидан ба ҳадафҳои муайянкунандаи ҳукумати мамлакат дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати ба кишвари саноати аграрӣ табдил додани ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат намояд. автобус баъди таҳранкунӣ ба ин қисмат интиқол дода мешавад ки дар ин ҷо қисмҳои берунаи онҳо насб мешаванд ки ин намуди зоҳирии автобусро шакли зоҳирии автобусро нишон медиҳад. яъне куллан ин қолаб ба автобус монанд мешавад, ҳамин тавр? албатта ин аллакай ин автобус ба автобус монандӣ дорад баъди рӯйпӯшкунӣ. автобусҳои барқӣ дар куҷо банду баст мешаванд? дар ҳамин ҷо. инҳо аллакай автобусҳои барқӣ мебошанд. инҳо автобусҳои барқӣ ҳастанд, ҳамин тавр? албатта. баъди рангу бори автобусҳо онҳо ба қисмати банду баст интиқол дода мешаванд ки ин хат
خطی پورا بندوبست автобус мебошад ки баъд аз ин хат автобус ба пуррагӣ ба ҳаракат медарояд. шакли автобусро гирифта ба автобус бадал мегардад. умуман ҳамаи қисмҳои эҳтиётие ки мо истифода мебарем асосан аз Туркия ва кишварҳои Аврупо мебошанд ва ҳамаи онҳо дар ин хати насбу васл бандубаст мегарданд. чун ин воситаи нақлиётӣ тавассути сӯзишворӣ ҳаракат мекунад. дар ин ҳавои гарм ба таъмини бехатарии он чӣ гуна кафолат медиҳед? автобусҳое ки дар ин ширкат истеҳсол мегарданд онҳо бо таҷҳизотҳои хунукдиҳанда ва таҷҳизотҳои гармдиҳанда муҷаҳҳаз гардонида мешаванд ки онҳо барои сафари ба роҳати мусофирон мусоидат мекунанд. асосан барои бехатарии мусофирон бошад автобусҳои мо ҳамаашон қисмати қолаби автобус ки чӣ тавре дидем онҳо аз оҳани бақувват истеҳсол мегарданд. аз ҷиҳати иқтисодӣ чӣ гуна аст? барои банду баст кардани як автобус чӣ қадар маблағ сарф мешавад? барои банду басти автобуси электрикӣ қиёс ба банду басти автобуси дизелӣ қиматтар мебошад. аз сабабе ки айни замон дар тамоми ҷаҳон қисмҳои эҳтиётӣ хусусан батареяҳо нархи онҳо хеле гарон аст. аз ҳамин сабаб истеҳсоли автобусҳои электрикӣ нисбат ба автобусҳои дизелӣ қиматтар мебошанд. корхонаи муштараки Акия Авесто дар баробари истеҳсоли автобусҳои муқаррарӣ инчунин истеҳсоли автобусҳои барқиро ба роҳ мондааст ки аз рӯзи банақшагирӣ 30 адад электроавтобусро истеҳсол намудааст. ин аввалин электробуси озмоишӣ ки мо истеҳсол кардем ин аст. ин бо таҷҳизотҳое ки ин ҳам мисли дигар автобусҳоямон бо стандартҳои аврупоӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳамаи таҷҳизотҳою қисмҳои эҳтиётие ки дар ин истифода мешавад қисмҳои эҳтиётии аврупоӣ ва туркӣ мебошанд. иқтидори ҳаракати ин электробус то 200 километр аст аз ҳисобе ки ҳаҷми батареяш камтар аст. чӣ тавре ки мебинем дохили автобуси барқӣ низ ба автобуси муқаррарӣ ниҳоят шабоҳат дорад. дар ин автобуси электрикӣ чӣ тавр мебинед қисмати муҳаррик нест. дар он ҷо аллакай ҷои нишаст муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва қисмати поёни автобус пурра рост мебошад ки ин ҳам барои ба роҳатии мусофирон мусоидат мекунад. ин автобус низ чун дигар автобусҳоямон бо таҷҳизотҳои хунукдиҳанда ва гармдиҳанда муҷаҳҳаз гардонида мешавад ки сафари мусофиронро хеле ба роҳат мегардонад. сабаби асосие ки ин автобус то 200 километр ҳаракат мекунад ва 300 километр ҳаракат намекунад ин аввалин автобуси озмоишӣ мо буд. автобусҳое ки ҳозир мо истеҳсол карда истодаем барои шаҳри Душанбе иқтидори ҳаракати онҳо то 300 километр мебошад ва қисмати байни автобус барои маюбон пешбинӣ гардидааст ва ин қисмат метавонем мо инро кушод кунем ва ё майда кунем. метавонем ин ҷои нишастро гирифта ин қисматро кушодтар кунем ва метавонем боз ҷои нишаст насб карда ин ҷоро камтар кунем. барои имконияти васеи маъюбон ҳамин тавр. муҳлати қуввагирии ин автобуси барқӣ чӣ қадар вақтро дар бар мегирад? мо айни замон таҷҳизотҳои қувватдиҳӣ хайрдорӣ намудем барои таъмини қувватдиҳии автобусҳо. айни замон таҷҳизотҳое ки мо дастрас кардаем онҳо таҷҳизотҳои 120 киловатт мебошанд ки бо ин таҷҳизотҳо мо метавонем автобусҳоро пурра 3 то 4 соат қувват диҳем. оё барои таъмини қувваи барқ ба ин воситаи автобус нуқтаҳои махсус амал менамоянд ё нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ин шароитро дорад? нуқтаҳои махсуси қувватдиҳӣ бунёд мешавад
айни замон лоиҳа пешбинӣ гардидааст барои корхонаи коммуналии давлатии автобус 1 ки дар он ҷо барои 30 адад электробуси нав нуқтаи қувватдиҳӣ бунёд карда шавад. ин воситаи нақлиёт аз ҷиҳати иқтисодӣ чӣ гуна манфиат дорад? ин воситаи нақлиёт аз ҳисобе ки хароҷоти сӯзишворӣ надорад, аз ин ҳисоб бисёр харҷи барқаш арзонтар мебошад нисбат ба хароҷоти дизелӣ ва дигар хароҷоти дигари он ки арзонтар мебошад аз сабабе ки қисмҳои эҳтиётии ҳаракаткунандааш камтар аст нисбат ба муҳаррик ва мутаҳаррик. ин хароҷоти нигоҳдории техникиро низ камтар мекунад. айни замон ширкат чӣ қадар электроавтобусҳоро истеҳсол карда мавриди истифода қарор додааст? айни замон мо барои истифода аз ягон адад насупордаем ба ҳукумати шаҳр. мо ҳоло дар дохили электробуси озмоишӣ қарор дорем ва дар дохили завод чӣ тавре дидед мо аллакай истеҳсоли электробусҳоро оғоз кардаем ва айни замон дар марҳилаи аввал 30 адад электробус истеҳсол карда шуд. ба ҳисоби умумӣ ин воситаи нақлиётӣ дар як рӯз чанд соат ба мардум метавонад хизмат расонад? иқтидори ҳаракати воситаи нақлиёти электробусҳои мо то 300 километрро ташкил медиҳад. ин вобаста ба хатсайр ва вобаста ба истеъмолкунанда мебошад. автобусҳои барқӣ ба муҳити зист чӣ гуна таъсир доранд? автобусҳои барқӣ аз ҳисоби экологӣ пурра оза мебошанд. онҳо партовҳои гази хавфнок умуман надоранд ва қисмҳои эҳтиётии ҳаракаткунандаи онҳо камтар мебошад, яъне равғанҳои молиданӣ камтар истифода мешаванд. ҷиҳати бештар намудани автобусҳои барқии ширкат дар оянда чӣ нақшаҳо дорад? ширкат айни замон ҳукумати шаҳри Душанбе барои дастгирии шаҳри Душанбе ва дастгирии тозагии ҳавои шаҳри Душанбе қарор ба тасвиб расондааст. ин қарор аз 20 августи соли 2022 таҳти рақами 456 дар бораи тасдиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе оид ба рушди нақлиёти барқӣ аз солҳои 2023 то 2028 ки вобаста ба ин қарор то соли 2028 500 адад автобусҳои дизелиро бо автобусҳои электрикӣ иваз намояд. дар оянда масъулони корхонаи муштарак нақша доранд ки дар ҷумҳурии тоҷикистон истеҳсоли ҳама намуд автобусҳои дохили шаҳрӣ ва берун аз шаҳриро бо дар назардошти мутобиқати он ба стандартҳои байналмилалӣ бароҳмонанд. фаъолияти корхонаи муштарак бо мақсади қонеъ намудани талаботи имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон бо маҳсулоти истеҳсол намуда ва содирот намудани он ба кишварҳои дигар мебошад. ба фаъолият оғоз намудани корхонаи истеҳсоли автобусҳои мусофирбар дар сиёсати давлати тоҷикистон баҳри татбиқи ҳадафи дигари ҳукумат ва махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи табдил додани Тоҷикистон ба кишвари саноатӣ гоми устувор мебошад ва ин ҳадафи ҳукумат марҳила ба марҳила татбиқ карда мешавад. истеҳсоли автобусҳои муқаррарӣ ва барқӣ дар ҷумҳурӣ ҷиҳати мутобиқгардонии иқтисоди миллӣ, ҳифзи муҳити зист ва беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат саҳми зиёде дорад. бинандагони азиз, ин буд муаррифии автобусҳои муқаррарӣ ва автобусҳои барқии ширкати Акия Авесто. ва инҷо барномаи мо интиҳо меёбад. бо барномаҳои дигари телевизиони Илм ва табиат бимонед. хайр.